ба бебо хуш омадед. шарики киссагии шумо оид ба волидайнӣ. афзораки мобилие ки ба кӯдаки шумо барои тамоми умр оғози хубро мебахшад. вай дар ҳар як давраи ҳаёти кӯдак ёрӣ мерасонад, аз лаҳзаи таваллуд то рафтан ба мактаб. афзораки беборо сабт кунед. онро бо маълумотҳои шахсии худ аз худ кунед ва бо назардошти сину соли кӯдаки худ маслиҳату машваратҳоро дастрас намоед. аз байни профили кӯдакони худ бо осонӣ гузаред. бо бебо кӯмаки зарури ҳамавақт дар дасти шумост. инкишофи кӯдаки худро тавассути тафтиши марҳилаҳои асосии инкишоф барои ҳар як сину сол мушоҳида намоед. фаҳмидани боздории инкишофро биомӯзед ва тавассути бозиҳо ба инкишоф ёфтани кӯдак сабабгор шавед. бозиҳоро ва фикру ақидаҳоро барои инкишофи ҳаракат, малакаҳои забонию иҷтимоии кӯдак истифода баред. дар бораи тарбияи кӯдак машваратҳои мутахассисро дастрас кунед ва дар бораи ғамхории беҳбудии шахсии худ низ барои худ имкониятҳои беборо бикушоед. иммунизатсияро пайгирӣ карда сабт намоед. муоинаи тиббии кӯдаки худро мушоҳида намоед. барои пайгирӣ кардани қаду қомати кӯдаки худ қаду вазнашро ворид кунед. ҷиҳати чӣ тавр ёрӣ расонидан ба инкишофи солимии кӯдак машваратҳоро дастрас кунед. маслиҳату бозиҳои дӯстдоштаи худро нигоҳ доред. оиди ҳодисаҳои вохӯриҳои муҳим огоҳномаҳоро бигиред. афзоракро бо ҳамсари худ якҷоя бинед. бебо ин маҷмӯи пурраи асбобҳо дар киссаи шумо. шумо чиро интизор ҳастед? афзораки беборо сабт кунед ва шарики киссагии худро оид ба волидайнӣ ҳамоҳанг созед.